Видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд ай 78 ҳазор сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня ҳам дорад. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Хона дар наздики мактаб, садик, магазин дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 78 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон, як хонага квартира дар 3-юм ошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт, об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. Хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. Нархаш 265 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода, духонага квартира дар 3-юм ошона қарор дорад. 57 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Доми чорошонага. Хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. Нархаш 280 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, як хонага квартира дар 3-юм ошона қарор дорад. 44 квадрати метр новостройка аст. Хона без ремонт, коробка аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. Нархаш 168 ҳазор сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, духонага квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 54 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 190 ҳазор сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навбаҳор, 11 сотиқ заминай, 5 дар хона, об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Гирдаш маҳкам аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Нархаш 350 ҳазор сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. Духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 84 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 315 000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. Духонага квартира дар 10 ошона қарор дорад. 62 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт коробка аст. Об, свет дорад. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 13 ошонага. Хона дар наздикӣ бозор, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 250 000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.